дар дораи бозиҳои даври охири мусобиқаи Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ миёни наврасони то 16 сола миллипӯшони Ӯзбекистон бо ҳамсолони қирғизи худ андари майдони рақобат шуданд. вохӯрӣ бо ғалабаи мушкили якачини Ӯзбекистон хатм шуд. ҳисоби вохӯриро дар даҳаи аввали майдондорӣ наврасони то 16 солаи Қирғизистон боз карданд. Мунарбек Қувватбеков аз нуқтаи ҷаримавии 11 метра муаллифи гол гардид. миллипӯшони Ӯзбекистон бошанд хеле зуд ҷавоби сазовор доданд. Амирбек Саидов аз иштибоҳи дарвозабони қирғиз истифода намуда ҳисобро мусовӣ кард. дар дақиқаи 22 ба Баил Турсуналиев даст дод ки маротибаи дуюм Қирғизистонро ба пеш барорад. аз камзарфияти Тагай Туголбоев дарвозабони тими миллии Қирғизистон ӯзбекҳо хуб истифода намуда боз тавозунро барқарор карданд. Амирбек Саидов муаллифи дубл шуд ва бо ҳамин ҳисоби мусовии футболбозон ба танаффус рафтанд. дар қисми дуюм ҳарду тим имкониятҳои зиёди голзаниро ба вуҷуд оварданд. голи ғалабаоварро барои тими то 16 солаи Ӯзбекистон дар вохӯрӣ боз Амирбек Саидов ба самар расонид. баъди ин пирӯзӣ Ӯзбекистон як қадами устувор самти қаҳрамонӣ гузошт. дар вохӯрии дигар ки барои қаҳрамон гаштан тақдирсоз буд, тими то 16 солаи Эрон бо шогирдони Зайниддин Раҳимов нерӯсанҷӣ намуданд. дидори мазкур бо пирӯзии бузурги якачини Эрон ба анҷом расид. дар қисми якум ҳамлагари марказии мунтахаби Эрон Ризо Хандипур ду маротиба дарвозаи наврасони то 16 солаи кишвари моро рахна намуд. ин ҳамлагар дар ибтидои қисми дуюм тавонист хетрикро ба номаш бинависад. баъдан Муҳаммад Аскари, Исмоили Ғулизода як маротибаи ва Касро Тоҳири ду маротиба муаллифи гол шуданду вохӯрӣ бо ҳисоби бузурги 7-0 ба анҷом расид. баъди ин ғалабаи бузург якачини Эрон бо таносуби голҳо қаҳрамони мусобиқа шуд ва наврасони Ӯзбекистон бошанд бо зинаи дуюм қаноат карданд. тими миллии то 16 солаи мо бошанд медалҳои биринҷиро соҳиб гаштанд. дар фарҷоми бозиҳо маросими ҷоизасупорӣ сурат гирифт. ибтидо ба якчанд футболбоз ҷоизаҳои инфиродиро тақдим намуданд. пас аз он якачини кишвари мо медалҳои биринҷии худро ба гардан овехт. наврасони Ӯзбекистон ки имкони хуби қаҳрамон шуданро доштанд ба минбар барои гирифтани медалҳои нохира баромаданд ва ҳамин тавр ба қаҳрамонони мусобиқа медалҳои тилло ва ҷоми мусобиқаи Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ миёни наврасони то 16 сола тақдим карда шуд.